салом ба ҳама мухлисони дастаи беҳтарини олам ва ба ҳама тарафдорони футбол. Дар ин рӯзое ки дар чемпионатҳои дӯстдоштаи ҳамаи мову шумо танаффус аст, мо мухлисони футбол худамонро бо бозиҳои рафиқона таскин медиҳем. Аммо вақте ки рақиби мо дар бозии дӯстона Реал Мадрид бошад, ин бозии душманона мешавад. Ҳар боре ки Реал аз он тарафи нимаи майдон бошад, барои мо ин муҳориба аст. Статуси он муҳим нест, рафиқона бошад, арӯсона бошад, душман ки ба майдон омад, раҳм нест. Барои онҳо ҳам бозӣ бо мо ҳамин тавр аст. ҳоло аз ин бозӣ ман таассуроти худро барои мухлисони махсуси Барса баён медорам. Агар шумо ҳам дастгирӣ карда лайк, комментария кунед. дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи Барселонаро бо сарпарасти худи ҳамин даста ва сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар эл классикои рафиқона ҳайати рақиб ба таври зайл буд. Куртуа, Карвахал, Милитау, Алаба, Беллингем, Винисиус, Родриго, Камавинга, Валверде, Тчуамени, Ферлан Менди. Инҷо танҳо дар хатти нимҳимоя бозингарони асосии Крос ва Модрич набуданд. ҳайати Барселонаро инҳо ташкил медоданд: Тер Штеген, Балде, Араухо, Дембеле, Педри, Левандовски, Гюндаган, Кристенсен, Ромео, Де Йонг ва Кунде. аз асосиҳо Гави дар ин дидор иштирок карда наметавонист. ӯ аз миёни худ каме дард дошт. акнун ба бозӣ мегузарем. нимаи якумро сараввал гап мезанем. хатти дифои мо рости гап дар нимаи аввал ҳуҷуми Реалро ҷунбидан ҳам намонд. дар 15-20 дақиқаи аввал мо ҳам дар суръат беҳтар будем ва ҳам лаҳзаҳои олии голзанӣ доштем. барои Реал ҳам чанд имконият буданд, аммо Тер Штеген дар мавқеи дуруст буд. пеналтиро ҳам фаромӯш намекунем, аммо дар он ҷо Винисиус ба хулосае омад ки ӯ Бензема нест. дар хатти нимҳимоя бозингарони нави мо аз уҳдаи кор бо сарбаландӣ баромаданд. Ромео дар миёнаи майдон ҳамаро титу пора кард. иқрор мешавем ки дар хатти нимҳимояи Реал Ҷуд Беллингем мисли мӯъҷиза бозӣ кард, аммо сифатан Педри ва Гюндо аз ӯ ҳеҷ камие надоштанд. Дембеле то гол хеле олӣ бозӣ мекард, аммо пас аз он гӯё финтҳои худро фаромӯш кард. баъд аз 15-20 дақиқа Реал ҳам ба ҳамлаҳои хавфнок рафт ва каме кори моро мушкил карданд. ҳарчанд мо пас аз нимаи аввал дар ҳисоб пешсаф будем, аммо аз худ нарафтем, чунки фаромӯш набояд кард ки мо бар зидди кадом даста бозӣ мекардем. дар қисми дуввум имкониятҳои Реал воқеан зиёд буданд. бале, шумораи зиёди тӯбҳо ба тири дарвоза расиданд. иқрор мешавем ки бозӣ баробар буд. Реал ҳам имкониятҳои хеле олӣ дошт, аммо мебахшед, мо айбдор нестем, ки агар зарбаҳои футболбозони Реал ба тири дарвоза расанду аз паҳлӯ гузашта раванд. мо айбдор нестем, ки Тер Штегени мо дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айби мо чӣ, агар Винисиуси шумо пеналтиро зада натавонад? Винисиусро пас аз ин бозӣ метавон ба чаи Араухо гуфт. Араухо мисли падар Винисиусро иҷозат надод то аз чорчуба берун барояд. бигзор давад, аммо аз ҳад нагузаронад. ба дарвозаи шумо бозингари академияи мо гол мезанад. дар хатти дифои мо дар нимаи дуввум Дейс меистод. Гарсия дар хатти дифоъ буд. шумо гол назанед. айб танҳо дар худи шумост. бозӣ баробар буд ё набуд, мағзи масъала ин нест. моҷаро ин аст ки мо ғалаба кардем ва бо ҳисоби калон. шаби ноомадҳо барои Реал: 28 зарба, 5 зарба ба тири дарвоза ва пеналтии нозада. як бори дигар муаллифони голҳоро ба хотир орем. агар касе бозиро тамошо накарда бошад, Дембеле дар нимаи якум ва пасон дар қисми дуввум Фермин Лопес, бозингари ҷони академияи мо, корро ҳаллу фасл кард. ӯ ҳисобро 2-0 намуд. Ферран Торес бошад голи сеюмро зад. дар охир мехоҳам як суоли дигар пурсам. чаро чунин классикоҳои пуршиддат ва пур аз эҳсосот танҳо дар бозиҳои рафиқонаи тобистона мегузаранд? чаро чунин бозиҳо дар Ла Лига нестанд? ҳамаи мо мухлисони Барса чунин умед дорем. он бозие ки Барса дар 20 дақиқаи аввали ин рақобат дошт, бигзор дар тамоми 90 дақиқа чунин бошад. мо дар 20 дақиқаи аввал Барселонаро дидем, ки метавонад дилхоҳ рақибро аз сари роҳи худ бе мушкилӣ дур кунад ва чунон дур кунад, ки ғубору гарди он ҳам намемонад. ба шумо дӯстон, бозии кадом футболбози Барса бисёр писанд омад ҳамин шаб? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.